рӯзатон ба хайр бошад дӯстони меҳрубон ва хушомадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо имрӯз 16 феврал аз он мегӯем ки шумораи қурбониёни тарма дар тоҷикистон ба 16 нафар расид қарори ихроҷи ду муоҷири тоҷик дар пайи латтукуби блогери рус афзоиши омури талоқо дар тоҷикистон ба хотири дарёфти ду шаҳрвандӣ ва боздошти зане ки як ҷавон духтари кам бизоатро ба фоҳишагӣ маҷбур мекард дар пай фаромадани тарма дар тоҷикистон рӯзи понздау феврал шд кас ба ҳалокат расиданд мақомот мегӯянд сезд нафар аз фафтидагон дар хоруғ ду нафар дар ванҷ ва як нафари дигар дар роҳи душанбе чаноқ ҷони худро аз даст доданд бар иловаи ин фафтидагон ду сокини ноҳияи ишкошим бенишон шуданд ва сарнавишташон маълум нест умеда юсуфӣ сухангӯи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда субҳи шду феврал ба радии озодӣ гуфт корҳои наҷотдиҳӣ дар шаҳри хоруғ ба анҷом расид ба қавли манба дувзда нафар аз зери барф зинда берун оварда шуданд умеда юсуфӣ афзуд феълан корҳои бартарафсозӣ дар шаҳри хоруғ идома дошта муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ҷои ҳодиса аст роҳи душанбе чаноқ ягона масири рафтуомад ба шимоли кишвар низ аз бегои 1пн феврал баста мебошад тибқи наворҳое ки ба дасти радиои озодӣ расид дар ноҳияи сангвор ҳам рӯзи понздаҳ феврал тарма фаромадааст мақомот мегӯянд як сокини ин ноҳияро аз зери он наҷот доданд хатари тармафароӣ дар тоҷикистон то нуздаҳум феврал боқӣ мемонад русия иддао дорад ки нирӯҳояш дар самти вилояти луҳанск хатти мудофиаи украинаро рахна карданд аммо низомиёни украинӣ исрор меварзанд ки вазъият ҷидди асту онҳо муқовимат ба ҳамлаҳои русияро идома медиҳанд 1 феврал кишварҳои узви нато баррасии ирсоли кӯмаки низомӣ ба украинаро давом доданд ин дар ҳолест ки русия талош дорад шаҳри бахмути вилояти донескро ишғол намояд ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи украина мегӯяд дар баробари бахмут нирӯи таҷовузгари русия ҳамлаҳо дар самти шарҳои лиман еевка ва купянскро роҳандозӣ кардааст волии вилояти донецк павло кириленка аброз дошт ки дар натиҷаи ҳамлаҳои ҳавоӣ ва мушакборон се сокини шаҳри пакровск кушта ва д каси дигар ҷароҳат бардоштанд кумитаи кор бо занон ва оилати тоҷикистон мегӯяд талоши дарёфти шаҳрвандии русия тавассути никоҳҳои қалбакӣ як сабаби афзоиши умури талоқ дар кишвар шудааст ҳилолби қурбонзода раиси кумита зимни нишасти хабарӣ дар моҳи ҷорӣ гуфт соли гузашта беш аз с ҳазор хонавода аз ҳам пош хӯрданд ки нисбати як соли пеш 6ду адад бештар аст вай афзуд аз омури шумораи умумии хонаводаҳои ҷудошуда дар хатлон қариб б5физ ванҷ чил ва рашд б дарсад афроде мебошанд ки ба хотири душаҳрвандӣ расман аз ҳамсарони худ ҷудо шуда вале дар асл тариқи никоҳи мусулмонӣ зиндагии якҷоя доранд тибқи қонунҳои амалкунандаи русия атбои хориҷие ки бо шаҳрванди русия на камтар аз се сол издивоҷ карда ё фарзанди умумӣ дошта бошанд имкон доранд ба таври содашуда барои гирифтани шиносномаи русӣ дархост бидиҳанд дар вилояти суғд занеро бо иттиҳоми одамфурӯшӣ дастгир карданд мақомоти интизомӣ мегӯянд гумонбари б5сола аз ноҳияи бобоҷон ғафуров бо баҳонаи кӯмак ба ҷавондухтари бяксола камбизоат будааст ва ба худ тобеву озодиашро маҳдуд намуда ӯро водор кардааст ки дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ба танфурӯшӣ машғул шавад ба қавли сухангӯи раёсати корҳои дохилии вилояти суғд боздоштшуда ҷабрдидаро барои беиҷозати ӯ аз хона баромадан ва ё пайдо накардани мардони муштарӣҷазо даатӯ маҷбур мекардааст ки ҷавондухтар барои ҳар соати ҳамхобагӣ бо мардон аз 100 то 200 доллар бигирад дар натиҷа ҷабрдида ба милитсия муроҷиат намудааст бино ба оморҳои вазорати корҳои дохилӣ ки рӯзи 15 феврал дастрас карда шуд дар соли гузашта дар кишвар 84 ҳолати қочоқи инсон сабт гардидааст аз ҷумла дар 2у моҳи гузашта хариду фурӯши одамон бо мақсади танфурӯши 24 ҳолатро ташкил додааст дар ин робита 4аҳ нафар дастгир шуданд рӯзи чордаҳуми феврал додгоҳи неваи шаҳри санкт петербург ҳукми ихроҷи ду шаҳрванди тоҷикистонро аз русия ки ба ҳамла ба блогери рус кирил шучеров айбдор мешаванд содир кард нашрияи русӣ комерсант аз қавли пулиси санкт петербург менависад дар ҳукм омадааст муҳоҷироне ки яки бп ва дигари б6 сол доранд дар русия ғайриқонунӣ қарор доштанд ҳамзамон нисбати ин ду муҳоҷири тоҷик барои ҳамла ба блогери рус бо иттиҳоми авбоши парвандаи ҷиноятӣ низ кушода шудааст дар сурати тасдиқи гуноҳ баоно има ва ё ҳукми зиндон таҳдид мекунад ёдовар мешавем рӯзи 2 феврал кирил шучер блогери рус дар наворе иддао кард ки ӯро муҳоҷирони тоҷик дар автобус латукуб намуданд хашми баъзе аз муҳоҷирони тоҷик дар пайи наворе барангехкидарон кирил шучер ба як духтари тоҷик гӯё баривази ҳамхоабагӣ телефони ihone пешниҳод мекунад дар як соли гузашта блогерони тоҷик аз даромади худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба кумитаи андоз дар маҷмӯ беш аз я мллин сомонӣ молиёт супориданд дар ин бора масъулони кумитаии андоз имрӯз зимни нишасти хабарӣ иттило доданд то аввали соли ҷорӣ 6 блогер худро расман дар ин ниҳод сабтином карданд даромади блогерон соли 2022 наздики 30 мллин сомониро ташкил додааст дар айни замон кумитаи андоз ба ҳао0 нафаре ки ҳамчун блогер фаъолият мебаранд вале расман худро дарқа нагузоштанд огоҳи нома фиристодааст чун маъмул дар поёни нашри сархати рӯйдодҳо шуморо азизон бо қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон ошно мекунем имрӯз 16 феврал бонки милли нархи рубли русиро бетағйир боқӣ гузошта ҳазор рубл мудили 141 сомони аст доллар д0 сомониву 46 дирам ва я евро 1 сомониву 20 дирам таъин шудааст бинандагони меҳрубон бо хабару гузоришҳои дигар ман бо ҷамъи ҳамкоронам шуморо дар барномаи ахбори озодӣ мунтазир хоҳем буд ташаккур барои ҳамроҳӣ ва то дидор баъди чор соат